ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТВ, мардами дураи ватан. имрӯз 27 ноябр соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшии арзон дар канали Саудо ТВ пешкашда мешавад. Тамошо кунед бачаҳо азиз. баъдан барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе бошад дар ҳамин WhatsApp ахираш 9997 рӯиш кунед, рекламаш карда фурӯшта мегузорем. суратоша, видеоша, маълумотоша, адресоша хушука нависен. дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram, дар Telegram, дар Somontage, дар Одноклассик ва дигар сайтҳо реклама мекунем, фурӯшта мегузорем бачаҳо азиз. баъдан аз куҷо то чанд сумма, чанд сотиқ, чанд квадрат, чандум этаж, чанд сотиқ хона дар кортонай дар ҳамин таги компютер нависен. барои реклама ҳатман муроҷиат бикунед. дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. навора сар мекунам, фақат сабр карда то охир тамошо кунед. нарх наво бениҳоят арзон, квадратҳои арзон мондагӣ бачаҳо азиз. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагӣ биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар ҷа мегузорем. маъқул бошад гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунем, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон мекунем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соқ саломат, прямо Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеҳ Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликӯ. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. дӯстон, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшии назди ҳавлигие ки равонмон кардан. хонаи назди ҳавлигие астае ки дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар тарафи Учқул қарор дорад. чорҳуҷрага, масоҳати 4 сотиқ замин, 400 000 сум нархаш. рақамаш рӯи экрани шумо. 10 сол пеш ин хонара сохтаанд. ҳамаи ҳуҷҷатҳо омада ҳастай, мушкилӣ надорад. масъалаи мактаб, масҷид, мағоза, беморхона ва садик наздикай. хона бо об ва барқ таъмин шудагиай. нархе ки гузоштагием боз муомила дорад. ҳозираша 400 000 сомон. иншоаллоҳ бо савдо мешавад дӯстон. занг занед, аз уми канали Саудо ТВ акақати чахчах кунед. чорҳуҷрага, 4 сотиха, тарафи Учқул, шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, 400 000 сомон. рақамҳои WhatsApp ахираш 93 60. аз уми Саудо ТВ ба дили пир метавонед муроҷиат бикунед бачаҳо азиз. мо навор мекунем, шумо тамошо куненда хонаҳои маъқула занг занед. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ бачаҳо азиз. хонаи назди ҳавлигӣ астае ки дорои 6 сотиқ, 2 ҳуҷра, деҳаи Меҳробод, шаҳри Ваҳдатда қарор дорад бачаҳо азиз. тамошо кардесен. 215 000 сум нархаш мегам. бо худо хоҳад муомилатон мекуна. фақат дӯстон сериозиётон аз думи Саудо ТВ занг занед. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Меҳробод, об свети доимӣ. аз марказ, аз стансия то хона мега 3 километр роҳ масофа дорад. соҳибмулк қайд кардагие ки об свети доимӣ дорад. ина дӯстон варианти бениҳоят хуб барои харид кардан ва зиндагӣ кардан дӯстон. 6 сотиқ масоҳати калон, 2 ҳуҷраи ремонт кардагӣ тайёр. далши акақати чахчах кунед бачаҳо азиз. рақамҳои телефоншон 80 06 да занг зада масиҳат карда бигиренш. лайкора гузорен дӯстон, дар канал подписатсия кунед. баъдан мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. анаи хона дӯстон дар ноҳияи Данғара қарор дорад. аз ҳар як гӯшаву аз ҳар як канори Тоҷикистон хонаҳоро қабул мекунем. аз ҳамаи Тоҷикистон, территорияи Тоҷикистон мо подписчик дорем бачаҳо. аз лубоҷа тамошобин дорем. хонаи назди ҳавлигӣ масоҳати 8 сотиқ замин, дорои 3 ҳуҷра. ноҳияи Данғара, деҳаи Қайнама, Меҳровар, яъне ки Қайнамада қарор дорад. 3 дар хона дорад, кухни дорад, баняш даронишда қарор дорад. масоҳати замин 8 сотиқа ташкил метиҳад.
телевизор, парда бо чанд чизи дигаш мемона дар вақти савдо кардан. харидорои конкретно занг зананд бо савдо мешавад. 180,000 сомон, 8 сутиха, 3 ҳуҷрага, деҳаи Қайнама, ноҳияи Данғара дар Меҳровар қарор дорад. бачо муомила кинен, занг зада бигиранеш. бачако мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ 199,000 нигоҳ кунен, 30 квадратни метр, як хонага дар соколни этаж, 30 метри квадратӣ дар гардиши Ленинград фабрикада қарор дорад. ноҳияи Радаки, шаҳри Душанбе. 199,000 сомон. срочна квартираи фурӯшӣ дар соколни этаж қарор дорад, яъне ки дар подвал ҷойгир астаи. дар гардиши фабрика, коллеҷи тиббӣ, мактаб, магазин, хуб медпункт, аптекаҳо, мағозаҳо, бозор ино наздик. евроремонт кардагӣ тайёрай, мехаренда зиндагира сар мекунен. ҳамиқа ки дар подвал қарор дорад, як хонага масоҳати 30 квадратни метр. бача азиз, дӯстон, лайкотонро гузорен. аз куҷо хона, замин, квартира дар кораи дар ҳамин комментария нависта монен. дар канал ҳози подписатсия кунен. ҳамин подписатсияи шумо дӯстон барои худтонай, не ки лайкотон барои моҳай. бача азиз, мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки коробка. бача азиз, духонага квартира масоҳати 48 квадратни метр дар 7 этаж дар вокзал дар ноҳияи Рӯдаки қарор дорад. 220,000 сомон нарх дорад. бача азиз, хонаи фурӯшии мо мега дар маркази ноҳияи Рӯдакӣ дар 8 ошиёна қарор дорад. дар 8 ошиёна қарор дорад. дом 8 ошиёна, хона дар 7 этаж қарор дорад. 48 квадрат ду хонага. бача азиз, дар наздикии бино, мактаб, садик, бозор, вокзал ҷойгир ҳастай мебошад. пас аз 2 моҳ дар бино иҷозати таъмин дода мешавад. хуб, дар ҳамин савдо 220,000 нарх хел ба мошинам қабул мекунанд. дӯстон, вариантотона пешниҳод кунен. агар ки маъқул боша, ақиқати чахчах карда бигирнеш. дар 7 этаж квартираи мо духонага 48 квадратни метр, 220,000 сомон нархи ҳамин квартира. бача азиз, занг зад пурсоншин. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. бача азиз, квартираи фурӯшӣ астае ки духонага квартираҳай дар 8 этаж масоҳати 53 квадрат. нигоҳ кунед, дар гардиши фабрика Ленинград қарор дорад, наздик коллеҷи тиббӣ, шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. 225,000 сомон нархаш. хонаро нигоҳ кунед, кадом ҳолат чӣ хел қарор дорад. духонага дар гардиши фабрика наздик коллеҷи тиббӣ, бинои 8 ошиёна дар 8 ошиёна қарор дорад. хуб, баъди моҳи январ месупоранд дома. маълумоти пурра бо телефон рақамҳои 66 و 86 да аз нуми канали Саудо ТВ ақиқати чахчах карда бигиренеш. хона дар ҳолати коробка 53 квадрата, духонага дар 8 этаж 225,000 сомонӣ мега. маълумоти пурра рақамҳои дасти ахираш 66 86 да аз нуми канали Саудо ТВ занг зада чахчах карда бигиренеш. бача азиз, лайкотона ҳозир монене ки мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон азиз, квартираи фурӯшӣ астае ки дуҳуҷрага квартира дар 7 этаж масоҳати 50 квадратни метр, 8 микрорайон, шаҳри Ҳисор, 231,000 сомон нарх. ассалому алайкум мардум, хонаи фурӯшӣ, яъне ки квартираи фурӯшӣ дар 7 этаж қарор дорад. хуб, аз 50 квадрат то 104 квадрата ҳастай. доми 14 этажа, 2 лифт дорад. дар 7 этаж қарор дорад. дар 8 маҳалла, 8 микрорайони шаҳри Ҳисор дастай. наздикии роҳи калон, обсвет доимӣ, срочна фурӯхта мешавад. ҳолати коробка 50 квадрат, 231,000 сомонӣ. боз залши маълумот шуд. дӯстон, хатон занг зада бигиренаш. як савол бачо, лайк чандама заден? агар ки лайк намонда бошен, лайка монем, ба бигем ки ман ҳамин лайка задам. гарини важне медонем бача азиз, чунки лайкҳои шумо навора баланд мебардорад. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки дуҳуҷрага квартира дар соколни этаж 42 квадрат дар повороти Ленинград, гардиши фабрика Ленинград, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе қарор дорад. ҳамин соколниҳо камтар арзонтара ка бача ба ҳам хотир дид тамондем ки шояд ҳаст нафаре ки мисли ҳамин Саудо ТВ
шароит надора бахара бача азиз. Ина хитон бо муқоиса кунен, фикр кунен. Хонаи 700,000 800,000 ро монем агар ҳеҷ кас тамошо намекунад, ҳеҷ кас намехарад. ҳеҷ кас соҳиби хона ҳам намешавад агар ҳаму сумдуро тамошо накунад. 245,000 сомон 42 квадрат ду ҳуҷрага дӯстон дар этажи Соколни қарор дорад. 245,000 сомон ду хонага дар Павлод Ленинград Соколни этаж. иҷозати зиндагӣ ҳастай фавран савдо мешавад. рақами ватсап ахираш 7246 да кадомитон дар Соколни хоҳиши зиндагӣ кан дорен ака хати занг зада чахчах карда бигиренаш. дӯстон мегзарем ба нуҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. аз ваҳдат навор кардем бачо боятайга. хонаи назди ҳавлигӣ дар шаҳри ваҳдат дар деҳаи Қулёб будастай. се ҳуҷрага масоҳати 9 сотиқ замин 325,000 нарх. хона яъне ки ҳавлӣ бо стандарти Русия сохтагиай. деворҳои кирпичи пухта, кухни ва як комната аз берун бо ҳастаи семенблок. ёкне бача азиз, кирпичи пухта, фақат як кухни ва як комната аз берун семенблок. аз ҳисобе ки дар вақти сохтмон кирпичи пухта мега ҳамун вақт набуд надоштем ва ҳамн хотир тараф семенблок палавинаш мақсад ҳаст дора. як комнатаи дигааш дӯстон азиз ҳамаш ғишти пухта қатъи бардоштагиай. обши се ҳуҷрага 9 сотиқ замин 325 дарами дом чихеле ки десен хона палавина хишт палавина семенблок. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстон хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки 320,000 сомонай 4 ҳуҷрагаҳай 4 сотиқ замин дора. кӯчаи Абдураҳмони Ҷомӣ дар ноҳияи Восеъ қарор дора. 320,000 сомон нарх дора. 4 хонага кухни ванва даруношта 4 сотиқ замин дора. ҳуҷҷатгузорӣ кардагӣ камбуд масъалаи ҳуҷҷат камбуд надора. об светш мега пастяни ҳастай соҳиб мулк амихел адрес яъне ки аз соҳиби адрес қабул кардем бача азиз. 320,000 сомон рақамҳои 91 13 занг зад чахчах карда бигиренаш. хоб дӯстон ирӯза навори мо ҷанбаст шид. 10 дона хона обши буд ки навортон кардем, пешкаштон кардем. бо далчи барои қабули реклама рақамҳои Саудо ТВ ахираш 9997 да ватсап барои реклама ҳай. чизе дорен роҳӣ кунен Саудо ТВ реклама карда фурӯша мегзорам. ҳамун чиз арзанда ба нарх боша бачо ҳамин як реклама да савдо мешава. роҳиш кунен реклама карда фурӯша гузорем бача.